ҳаматонда салом алайкум, мардуми Инстаграм. Чӣ гуфтанем? Моҳ ба охир расид ва дар моҳи июл мо чӣ кор кардем? Мо зиёда аз 100 эфире кардем ки ҳамаш ба плюс ба анҷом расид. Ҳозир ман результатро нишон метам ва шумо ҳамчунин метавонед телеграм-канали ман бидроед, хитон ба чашми хитон бинед результати додагии мара. Рафтем бародаро, боло мекунем ин эфирҳои кардагии моа, ин результатҳои ҳар як эфири моа. Мақсад видео дуру дароз нашава, шумо метавонед бидроед ҳамин моҳи июли мара полни худ тамошо кунед сделкаҳои мара ва ҳамчунин шумо метавонед бидроед телеграм-канали мо, ссилкаш дар шапкаи профили инстаграмай, ҳамкорӣ кунед бародаро. Қатъи мо яъне плюсҳои хитона гирифтан гирем. Мо дар 3 моҳи охир ягон эфири мо шукронаи Аллоҳ ба минус ба анҷом расидагӣ нестай. Чӣ хеле мебинед, ман ҳамихе боло рафтан гирем бародаро, ина даже тез рафтан мегирем ки ҳамаш фақат плюсай ва мардум чансм кор кардагӣ. Шумо хитон метавонед бидроед дар чати канали ма бинед ва тамошо кунед плюсҳои сделкаҳои мо рафтагӣ. Дар ҷайна чӣ хеле мебинед ки примерно ҳамин видео ина успед кардиан, кор карда наметонистаи бародармон. ҳамҷада ҳама плюсҳо ҳастанд бародаро, метавонед бидроед тамошо кунед ва ҳар рӯз мо дар ин телеграм канал эфир метем, яъне сигналҳои мо бепулай.